дар партави ҳидоятҳои инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ба муносибати Иди Сайди Қурбон ба 42 нафар ятими кул дастурхони идона ороста шуд. ҳамзамон ба онҳо кӯмаки яквақтинаи молӣ тақдим гардид. дар оғоз раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода кӯдаконро бо Иди Сайди Қурбон табрик гуфта, аз ҷумла таъкид дошт ки ин тадбир дар доираи сиясати иҷтимоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нишондодҳои раиси Вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода амалӣ гашта, ин қишри ҷомеа ҳамешагӣ зери таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлату ҳукумат қарор доранд. таъкид шуд ки яке аз фазилатҳои асосии Иди Қурбон ин дасти ёрӣ дароз кардан ба муҳтоҷону ниёзмандон аст. хушбахтона дастгирии моддӣ ва кӯмак ба эҳтиёҷмандон дар рӯзҳои Ид аз ҷониби ташкилоту муассисаҳо, идораву корхонаҳо ва шахсони саховатпешаву ҳиматбаланд ба ҳукми анъана даромадааст. зикр бояд намуд ки шукронаи соҳибдавлативу соҳибихтиёриро ба ҷо овардан, сулҳу оромӣ ва суботи сиёсии давлатамонро боз ҳам таҳкиму тақвият бахшидан, барои ободониву пешрафти ватан содиқона заҳмат кашидан низ аз рисолат ва вазифаи имониву инсонии ҳар яки мо ба шумор меравад. Minnatdori xudamro ba Prezidenti Cumhuriyeti Tojikiston asosguzori sulhu vahdati milli peshvoyi millat bayon mekunam. Zero ma dar har itu ayyom hamkori on qadari buzurgro ehsos mekunem. Javoban man maktabro bo bahoyi 5 khatm karda ba vatani azizi xudam sodiqona xizmat mekunam. сипас аз ҷониби раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ба 42 нафар ятимон маблағҳои пулии идона тақдим шуд. ҳамзамон ба муносибати Иди Сайди Қурбон ба хотири болидарӯҳии иштирокчиён барномаи фарҳангӣ низ пешниҳод гардид. гузориши Афзал Бусалиев, Валиҷон Дусматов, Азия.